ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам. Ирӯз 19 декабри соли 2023. ирӯза навор оиди мошино ҳастанд. Мошиное ки шумо хостен ҳамонро кофта арзонша пешниҳод кардем бачакои азиз. мақсад ҳастай ВАЗ 2107, ВАЗ 2114, Opel Astra F, Caravan шам ҳастай, хэтчбек шам, Astra G, Toyota Versus дорем, Daewoo Leganze ҳастай, Mercedes-Benz V124 ва дига маркаи дигаш боз, BMW 5. хулоса тамошо кунем бачаҳо, нагзаронен. боварӣ дорам ки аями канали ма шумо ягон мошин ё хонаи арзон меёбем бародар азиз. дар канал подписатсия кунен, качествара баланд кунен, зангуларо зер карда монен. ҳаррӯза нафарое ки 500-600 нафар подписатсия мекунем бачаҳо шумо. дар комментариё нависен аз кадом маркаи хона мошино маъқулай нависен. худо хоҳад мо ҳамнуро кофта меёбем бари шумо. качествара баланд кунен, эълона сабр мекунем, шумо тамошо кунем бародар азиз. мошини фурӯшӣ якума нигоҳ кунед бачаҳо. ВАЗ 2114 айни ҳол дар душанбе қарор дорад, шаҳри душанбе, 2005 солай. мошина нав харидагиян, боз мефурӯшонш. состояниш дараҷаи олӣ гуфтам бачаҳо. ҳамин рақамҳои WhatsApp ё ин ки 711 дастида занг занед, аз номи канали Далер официал бо арзонтон мекунад. мошина мега чанд қад таъриф кунӣ меарзад, фасон кардагем, ҳай кунен бигардем фақат касе ки мехарад. моторш 1.7 механика, бензини газ, салон кожа, боз муомилаи хубам дорад. мошинча зури бадай, харидори конкретни боша агар ягон сум арзон мекунем, боз беҳуда зангмо назанем мека бачаҳо азиз. 4 баллон 70-80%, краскаш гизалай бадай. хулоса мошин созакай, касоне ки харидор ҳастанд занг дада маслиҳат кунед худтон бо. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. Opel Astra G дар шаҳри Клуб. ҳамин мошин қати бачаҳо ма дина хидм айди душанбе омадам. ин мошин қати хиштуи бад мегардад, кондитсионер ҳама тарафа қонуну қоида кардагианша. 77000 сум мега, солиш 2003 бародар азиз. ҳами яка беҳад хоҳиш кардан ки ҳами мошина реклама кардан дар кор. мақсад моан хоҳиша ба ҷо овардем. состояниш дараҷаи олӣ бародар азиз. WhatsApp дора, рақамҳои 929-57 қати занг мезанед, аз номи канали Далер официал арзонтон мекунад бародар азиз. мотор, коробка, ходовой, пони зури бад, ходовой тӯбча, кондитсионер, ях бо арзон мешавад. мақсад муомила мекунем меган. бензини газ кор мекунад, коробкаш механика, номеро транзит, краскаш сарафина гуфтани гап надора бародар азиз. мошинчара қонуну қоида кардан барои ҳай кардани худшон. ҳамин рақамҳои +7 занг занед, WhatsApp да муроҷиат кунед, аз номи канали мо ягон сум арзонтон мекунад. худотон бачаҳо маслиҳат кунем бо. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ бародар азиз. ҳамон нафарое ки хостен Toyota Versus дар ноҳияи Ҳамадонӣ, Мир Саид Али Ҳамадонӣ, 67000 сум меган, бо муомилаи хубам дора бачаҳо. солиш 2004. рақамҳои Тоҷикистон, Вавилон, WhatsApp дорад, занг дада маслиҳат кунен. мотор ди автоматика. мошин дар ноҳияи Ҳамадонӣ маскӯски қарор дорад. без проблема, боз муомилаи хубам дорад. документош буд шидагия бачаҳо. баллоно 80%, алиш намешавад, толка сум дар кора меган. 67000 дошта бошен агар. мақсад занг занед, бо муомила мекунем меган бачаҳо азиз. краска тоза, дарони берин мошин тозакай. 70 рақамош падарка касе ки мехарад. 4 баллонаш 70-80% бародар азиз. дарони мошин пони кнопкай. харидори конкретни боша, занг занед, маслиҳат мекунем меган бо. мошини фурӯшӣ чорум да мегзарам бачаҳо. Opel Astra G дар шаҳри Норак қарор дорад. солша 2004 меган. нархиш 69500 сомонӣ. рақамҳои 937 чӣ гап дорад бачаҳое ки дар Москва ҳастен, занг занед. ё ин ки WhatsApp рақамҳои Русия дорам бародар азиз. бензин, газ евро 4, мотор 1.6 литр простой, коробкаш механика, бо арзон мешавад бародар азиз. ҳолати мошин беҳтаринай, ҳуҷҷатош 5 моҳи дига ҳастай бародар азиз. баллонош нав, ходовоиш 100%, конкретни харидор бошӣ мега. занг зан маслиҳат мекунем, мақсад арзон мешавад, алиш намешавад, тоқа сум дар курай. бо нархи 69500 сум мефурӯшем мегам бачаҳо. фақат шумо ҳами
ماشینایی که می‌بینین برادر عزیز زنگ زنین از نام کانال ما ارزانتون میکنن کنکرت نی چونکه مودم میگن که از نام کانال تک زنگ زنن ارزان میکنه بچه‌کو زنگ زن خودتون مصلحت کنین بو سستن ماشین تا جای گفتن سوزای زوری بدای برادر عزیز امین نمره برای رکلام کردن اگر شما ماشین دارین خونه زمین کوارتیر تکنیک چیزی که دارین رویش رکلامش میکنیم خدا خواهد در نمره بعد نه میفروشه میتیم تو بچه‌ها لایک رو بزنین میاتو رو قدر کنین داشتین برات تماشا کنین واد 2107 برادر عزیز هم بچه‌هایی که خویش کردن سالش 97 2107 برای شما در خوجند بوستانی 13400 سومون نرخ گاز بنزین کار میکنه ابیو موتور 1.6 مکانیکا ماشین سستانش 100% میگن موتور 100% بالونش 100% 70% کузов سوزای خب کمتر مالیارنی کورم داره میگه 10 لیتر گاز 150 کیلومتر دا میگردد یعنی که 7 لیتر بنزین 120 کیلومتر دا میگردد تخص موتور دارد 9 ماه هسته ماگنتوفون دارد خلاصه کسانی که خریدار هستین میگن همین رقمای 707 زنگ زنین مصلحت میکنین بچه‌کو زنگاوت که پرسین با خودتون ماشین نوبتی BMW برادر عزیز همون نفرایی که BMW خواستین همیشه یافتگیم سالش 99 میگن در خوجند قرار داره 49000 سومون نرخش پیشنهاد بنزینی خالی کузов седан краска сафед мотор D8 автоматика خب مسئله پرابکش 123456 کیلومتر گفتگان коробкаш автоматика ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد تخص موتور 1 ساله мотор коробка ходовой زور балону нав 2.3 میگن خب بعدن خیلی سالش 99 49000 میگه کسی که میخره بچه‌کو زنگ زده مصلحت کنه خودتون همین قم معلومات هم مدت دادم مقصد همین نواری ما شما در معقول باشه در همون کامنتر بچه‌کو 3 تا 5 نویسیم با پیش ان شاء الله میفهمیم که اصلا نفری که ما را کانکریتین دستگیری میکنن ماشین نوبتی مرسدس بنز V124 برادر عزیز سالش 95 در خوجند قرار دارد 45000 سومون نرخش بنزینی گاز میگردد کار میکنه کузов седан серебристый цвет мотор D автоматика нархи ахирша меган ягон сум арзон намекунем дигар мошин дар шаҳри Истаравшан қарор дорад беҳуда занг назанен кондитсионер дорад сӯрош нафурӯхшиай бо нархи 45000 сомонӣ бале бо худотон бачако занг задан маслиҳат ки ҳамин қамарон бар шумо хондем салонаш тозакай 4 балонаш 70-80% бачако ҳай краскаша нигоҳ кунед зури бадай задагӣ пуштагӣ нестай гуфтаган бо маслиҳат ка пурсем бачако азиз мошин навбатӣ бардор азиз Daewoo Leganza солаш 97 дар хуҷанд қарор дорад 14000 сум меган бензини газ қатъӣ ҳаракат мекунад кузов седан мотор 1.8 краскаш тозакай бачако нигоҳ кунед чӣ хел фасонакай коробкаш механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад маълумоти муфассала меган ки ҳамин рақамҳои 933 занг занен мақсад бо оиди ҳамин мошин маълумотҳои пурраша метемтон ячнемчи маслиҳатам мекунем агар ки аммо харидори қызиқ бошен агар мо мардаке муомилаи хуб мекунем мақсад маъқултон шид мошинчара бигирен ҳай карда барен мегам 14000 сом бачако азиз бензини газ сӯзшӯриш маслиҳат карда бигиренша мошини фурӯши навбатӣ бардар азиз Hyundai Sonata дӯстон ҳамеша ёфтем баҳри шумо солаш 2011 дар хуҷанд қарор дорад нархаш 85000 сомон сӯзшӯриш бензини холӣ солаш 2011 абиё мотораш 2.4 автоматика дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад бо 85 муомила мекунем бахши бачако камтаро кам маза нестай
нур бошен узр зиёд 85000 гуфтаам бо муомила мекунам бардор азиз. Краскаш тозаакай, номеро транзит, даврони мошин тозаак шуракай, мотор, коробка ходовой зур, кондитсионер хай тараф шака ами нарша бинена тараф шах дотон бо фикр кунем бачаҳо беҳуда хонданмон дар кор нест. Занг зав масъя кунем худтон. мошини фурӯши дигарӣ ин хоҳиши подписчико буд. Astra F арзон гуфтем бародар зинавиро ёфтем состояниш чотка 30000 сум дар Хуҷанди Бостонӣ барен бахаренаш бародар азиз. ба хотири ҳамин лайка бизанем бародар азиз, ба хотири Astra F хоҳиши шумо будӣ. солиш 92 30000 мегам, бензини газ кор мекуна, кузов хечбек, мокри асфальт краска, мотор 1.6, 222000 км пробег, коробкаш механика. метонен ҳамин навора падилитса кунен. ҳамин бачаҳа гуфтагиай, ҳамин бачаҳа ки ҳамин хечбекдор агар шумо нахарен падилитсаш кунен, ҳастаи нафарое ки харидори конкрет меоем мо. ин ҳамин қам маълумот бачаҳко ӯ тарафша худотон бо аки мақсад меҳната қадр кунен, агар ҳамин я лайки бепула бизанен, меҳната қадр кунен, чунки мо ҳаррӯза навор дорем. як рӯз хона, як рӯз мошин бачаҳо. пага бо дар бораи хонаҳо навор дорем. агар хонахарам бошен, хоб подписатсия кунен, пага тамошо кунем бо далши. боз ба хотири подписчико Astra F кузов универсал караван тозаакша ёфтагем бачаҳко 35000 мегем, бо муомила мекунан, бензини газ кор мекуна, мотор 1.6, коробкаш механика, охири нархай срочно фурӯшӣ мега 35 та меган, ҳамин нархи ахириш 34000 сомонай дар Хуҷанд ноҳияи 8. ин ҳамин қамалон бачаҳко, касоне ки харидор ҳастен ҳамин рақамҳои 987 занг зада пирсем бо, чунки ҳамин қам маълумот буд, мо шумода хондем, ӯ тарафша маслиҳат карда рафта бихарен бародар азиз. хулоса дар канал подписатсия кунем бачаҳо, дастгирӣ кунен, адоши дастгирӣ кунем, меҳната лабои хел барои шумо мо пешниҳод мекунем бародар азиз, меҳнатҳои зур мекунем. дар охир гуфтанӣ ҳастам, чӣ хеле ки шумо хоҳиш карден, кадом намуди мошино аз куҷо дар кор буд, дар комментария нависем, мо барои шумо ҳамонашро пешниҳод кардем бачаҳко. аки тараф меҳнатҳоро қадр кунен, лайкотонро бизанен. агар шумо хона доред, мошин, замин, квартира, чизе ки дорен, роишен рекламаш мекунем бародар азиз. фақат по-братски дастгирӣ шава, агар ай тарафи мон дастгирӣ беҳтар мешава. боқӣ дар амони худ то навори байна худотон эҳтиёт кунен. хайр бародар азиз, то навори